16 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт корхонаи истеҳсоли маҳсулоти нонию қаннодии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди нонпазро мавриди истифода қарор доданд. иншоот дар заминаи корҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи ҷашни бузургу муқаддаси миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо риояи санъати хоси меъмории миллӣ бунёд ёфта корҳои навсозӣ ва мутобиқгардонӣ ба замони муосир соли 2021 оғоз гардидааст. таъкид бояд кард ки ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди нонпаз аз солҳои 30-юми қарни гузашта фаъолият дошт ва бо пешрафти замону рушди ҷомеа тамоми дастгоҳу таҷҳизоти он корношоям гардида буд. бо дастгирӣ ва ҳидоятҳои созандаи роҳбарияти олии сиёсии кишвар иншоот пурра навсозӣ гардида дар он тамоми инфрасохтор барои истеҳсоли маҳсулоти нонию қаннодӣ муҳайё гардидааст. имрӯзро рӯзи таърихӣ ва сарнавиштсоз гӯем ҳам мешавад, чунки имрӯз боз як корхонаи бузурги саноатӣ истеҳсолӣ бо дастгириҳои муҳтарам пешвои муаззами миллат Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳ ёфт. ҳадафи асосии корхона таъмин намудани шаҳрвандон истеъмолкунандагон бо маҳсулоти нонию қаннодӣ мебошад. корхона ба ҳама шароитҳои муосири замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. дар корхона айни замон ду сех вуҷуд дорад: сехҳои нонпазӣ ва сехҳои қаннодӣ. корхона метавонад кӯдакистонҳо, мактабҳо, тамоми мағозаҳои шаҳр, марказҳои савдоро бо маҳсулоти нонию қаннодӣ таъмин намояд. айни замон 80 намуди маҳсулотҳои нонию қаннодӣ барои истеъмолкунандагон пешкаш карда мешавад. ба корхона кормандони таҷрибадор даъват карда шуданд, аз ҷумла технологҳои бо таҷриба. ҳамзамон дар корхона занҳои ба кор ҷалб карда шуданд, ки маълумоти кофӣ надоранд, ҳунарҳои кофӣ надоранд ва шахсоне ки таҷрибаи кофӣ доранд вазифадор карда шудаанд, ки ҳамаи занҳо кормандонро бо ҳунарҳо, бо меҳнатҳои нонпазию қаннодӣ омезонанд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз шароити фароҳам гардида ва раванди истеҳсолот ба ташаббускорон ҷиҳати ҳамоҳангӣ дар амалисозии ҳадафҳои созандаи ҳукумати кишвар изҳори миннатдорӣ карда, иқдоми мазкурро намунаи олии дастгирӣ ёфтани сиёсати давлату ҳукумат дар самти бунёдкориву созандагӣ арзёбӣ намуданд. иттилоъ дода шуд, ки имрӯз дар корхонаи нонпаз беш аз 80 намуди маҳсулоти нонию қаннодӣ аз ҷумла нон, батон, багет, кулчаҳои қандин, торт, круасан, шириниҳои варақӣ ва амсоли инҳо истеҳсол карда мешавад, ки бо таъмҳои хоса дар бозори истеъмолӣ харидорони худро пайдо кардааст. иқтидори истеҳсолӣ дар як шабонарӯз 40 тонна маҳсулоти нонӣ ва 5 тонна маҳсулоти қаннодӣ мебошад. тамоми дастгоҳу таҷҳизоти насбшуда истеҳсоли насли нав буда аз давлатҳои Олмон ва Италия ворид гардидааст, ки аз ҷиҳати самаранокӣ нерӯи барқ, каммасраф ва бисёрфунксионалӣ мебошанд. тавре иттилоъ дода шуд, бо пурра ба истифода додани корхонаи нонию қаннодии нонпаз теъдоди кормандон аз 200 то 400 нафар расонида мешавад, ки дар ин замина иқтидори истеҳсолӣ низ ба маротиб зиёд хоҳад шуд. барои ба фурӯш баровардани маҳсулоти ниҳоӣ дар ҳудуди ноҳияҳои пойтахт ташкили 24 нуқтаи фурӯш дар назар дошта шудааст ва барои анҷоми хизматрасонӣ мошинҳои хизматӣ ҷалб хоҳанд шуд. нонҳое ки мо омода мекунем бо тариқи хамиртуруш пухта мешаванд. мо хамиртурушҳои гуногунро истифода мебарем. масалан хамиртуруши франсавӣ ки номаш пулиш ҳаст, миқдори обу орд як хел буда, ферментатсияи бениҳоят хубе барои масалан багет, нони франсузӣ медиҳад. боз хамиртурушҳои итолиёвӣ ҳаст, хамиртурушҳои олмонӣ ҳаст. ма ҳамаи ин роҳу тарзу усули хамиртуруш тайёркуниро ба кормандонамон нишон дода, омӯзонда. ман таҷрибаи 5-солаи олмонро дорам ва имрӯз ба ватани худ омада ин меҳр ба нон ва меҳр ба касби худро мехоҳам ки ба ҳамватанони худ муаррифӣ кунам, омӯзонам. яке аз бартарии корхонаи мо дар он аст, ки мо нонҳои без глютен истеҳсол мекунем.
одамоне ки аз глютен аллергия доранд, аз касалии целиакӣ ранҷ мебаранд, метавонанд ин нонҳои моро истеъмол намоянд. мавриди зикр аст ки намои зоҳирӣ бино бо усулҳои нави меъморӣ бунёд ва чароғон шудааст. саҳн ва атрофи корхона сабзкорӣ шуда, ҳамчунин роҳравҳои берунии он ва таваққуфгоҳ асфалтпӯш гардидааст. корхона дар масоҳати 4800 метри мураббаъ доман густурда аз ҷониби соҳибкори ҷавон Усмон Мирзоалиев бунёд гардидааст. иншоот аз сехҳои алоҳидаи истеҳсолӣ иборат буда, ҳуҷраҳои роҳбарият, муҳосибот, фурӯш, маҷлисгоҳ ва ошхона барои 100 нафар дар бинои маъмурии дуошёна ҷойгир карда шудааст. барои мо боиси шарафмандӣ аст ки имрӯз бо иштироки пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи нонию қаннодии ҷДММ Нонпас ба фаъолият расман шурӯъ намуд. албатта корхона дар заминаи дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бобати саноаткунонӣ бо суръати кишвар рӯйдаст гирифта шудааст ва дар аввал зиёда аз 200 нафар бо кор ва маоши хуб таъмин мегарданд. мо соҳибкорон имрӯз аз имконияту имтиёзҳои давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бархурдор ҳастем ва ҳама ин ғамхориҳо моро водор месозад ки масъулияти баланд ҳис намуда дар татбиқи нақшаву ҳадафҳои ҳукумати мамлакат саҳми муносиби худро гузорем. дар марҳилаи дуюм мо нақша дорем ки теъдоди ҷойҳои нави кориро боз ҳам зиёдтар намуда дар амалигардонии 5-солаи рушди соҳаи саноат нақш гузорем. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо кормандон ва масъулин ба онҳо ҷиҳати беҳтар кардани сатҳу сифати истеҳсолот ва рақобатпазир намудани он дастуру маслиҳатҳои муфид дода, ба фаъолият пардохтани корхонаро қадами муҳим барои рушди соҳаи саноат дар пойтахт арзёбӣ намуданд. дар навбати худ кормандон ва масъулини коргоҳи Нонпас ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати дастгирии ҳамешагӣ ва фароҳамсозии шароити созгори кору фаъолият изҳори миннатдорӣ намуда, ӯҳдадор шуданд ки минбаъд низ дар амалишавии ҳадафҳои созандаи ҳукумати кишвар дар самти рушди соҳаи саноат саҳми муносиби худро хоҳанд гузошт.